рақобатҳои даври 15-уми чемпионати Тоҷикистон миёни дастаҳои Лигаи Олӣ бо ду дидор клуби марказии варзиши Артиш бо Хуҷанд ва Регар Тадаст бошад бо Истаравшан оғоз гардид. Регар Тадаст дар майдони худ тими футболи Истаравшанро истиқбол гирифт. дар ин вохӯрӣ дар дақиқаи 13-уми рақобат бозингари ӯзбекистонии дастаи Истаравшан Ҷаъфар Исмоилов тӯбро вориди тури дарвозаи соҳибони майдон намуда ҳисобро боз намуд. дар дақиқаи 30-уми қуввозмоӣ футболбози дигари дастаи Истаравшан Ҳусейн Нурматов ғайри чашмдошт тӯбро ба дарвозаи дастаи хеш ворид намуда тавассути ин худгол Регар Тадаст ҳисобро баробар кард. бо ҳамин ҳисоби 1-1 қисмати аввали вохӯрӣ миёни дастаҳои футболи Регар Тадаст ва Истаравшан ҷамъбаст гардид. баъд аз танаффус ҳарду ҷониб бисёр ҳам талош карданд то натиҷаро тағйир бидиҳанд. ҳаминак бозингари дастаи Истаравшан Ҳусейн Нурматов иштибоҳи худро ҷуброн намуда дар дақиқаи 58-ум бори дуюм голзанӣ намуд ва ин навбат ба дарвозаи Регар Тадаст. бояд гуфт ки Ҳусейн Нурматов бо голи зебои худ аз масофаи дур ғалабаи дастаи Истаравшанро бар муқобили Регар Тадаст таъмин намуд. ҳаминак силсила бохтҳои дастаи Регар Тадаст дар чемпионати Тоҷикистон ба 4 бозӣ расид. тими футболи Истаравшан ки то сафар ба шаҳри Турсунзода ду натиҷаи мусовии пайҳам дошт, ҳамакнун аз ғалабаи навбатии худ истиқбол кард. бозии марказии даври 15-уми чемпионати Тоҷикистон ин дидори дастаҳои футболи клуби марказии варзиши Артиш ва Хуҷанд маҳсуб мешуд. артишиҳо дар майдони худ Хуҷандро истиқбол гирифтанд. бояд гуфт ки дар мақоми сармураббии дастаи клуби марказии варзиши Артиш тағйирот ба миён омада як мутахассиси эронӣ дигареро иваз кард. ба ҷои Амин Субҳонӣ мураббии дигари эронӣ Аббос Азизӣ ба мақоми сармураббӣ таъин шуд ва ин аввалин бозӣ зери роҳбарии сармураббии нав барои клуби марказии варзиши Артиш маҳсуб мешуд. дар дақиқаи 67-уми рақобат футболбози ҷавони клуби марказии варзиши Артиш Асадбек Ҷурабекзода ки аз ҳайати ҷавонон ба ҳайати асосӣ ҳамакнун ҷалб мешавад, голи ғалабаоварро ба самар расонида ҳаминак дастаи клуби марказии варзиши Артиш бар тими футболи Хуҷанд тавассути голи задаи Асадбек Ҷурабекзода ғалаба ба даст овард. дар доираи рақобатҳои даври 15-уми чемпионати Тоҷикистон миёни дастаҳои Лигаи Олӣ садрнишини ҷадвали умумии чемпионат дастаи Истиқлол дар майдони худ тими футболи Эсхатаи шаҳри Хуҷандро истиқбол гирифт. қисмати аввали вохӯрӣ миёни ин дастаҳо бидуни задани гол хатм шуд. дар нимаи дуюми майдондорӣ соҳибони майдон билохира ба задани ду гол мушарраф шуданд. дар дақиқаи 68-уми майдондорӣ дарвозабони дастаи Эсхата бар муқобили футболбози тими Истиқлол Шервонӣ Мамбатшоев қоидаи бозиро вайрон кард ки довар пеналти таъин намуд. капитани Истиқлол Манучер Ҷалилов онро самаранок истифода бурда тӯбро ба дарвозаи Эсхата ворид сохт ва ҳамин тавр ҳисоб кушода шуд. ёдовар мешавем ки дар дақиқаи 71-уми вохӯрӣ капитани дастаи Истиқлол Манучер Ҷалилов ва футболбози дастаи Эсхата Дилшодҷон Каримов барои раво дидани алфози қабеҳ ба ҳамдигар корти сурх гирифта аз майдон ронда шуданд. дар дақиқаи 6-уми изофанамудаи охири рақобат Шервонӣ Мамбатшоев ба задани голи дуюм даст ёфт ва ҳамин тавр Истиқлол бо ду голи беҷавоб дар даври 15-ум Эсхатаро шикаст дод. вохӯрии дастаҳои Равшани Зафаробод ва Равшани Кӯлоб дар даври 15-уми чемпионати миллии мамлакат оид ба футбол байни дастаҳои Лигаи Олӣ дар варзишгоҳи Спартаки шаҳри Хуҷанд баргузор шуд. дар дақиқаи 7-уми бозӣ футболбозони дастаи Равшани Зафаробод ҳисобро кушоданд. тӯбро ба дарвозаи меҳмонон бозингари тими Равшани Зафаробод Парвизҷон Алиев зад. 2 дақиқа баъди задани голи аввал ба меҳмонон баробар кардани ҳисоби бозӣ муяссар шуд. тӯби ҷавобиро ба дарвозаи Равшани Зафаробод Абдухалил Боронов ворид намуд. дар дақиқаи 37-уми дидор ба бозингари дастаи Равшани Зафаробод Диёрбек Маъруфов задани боз як голи дигар ба дарвозаи ҳариф муяссар шуд ва қисми аввали бозӣ бо ҳисоби 2-1 ба фоидаи Равшани Зафаробод ба анҷом расид.
дар дақиқаҳои аввали қисми дуюми вохӯрӣ футболбозони ҳарду даста якчанд имконияти хуби голзаниро аз даст доданд. муҳаммадалӣ азизбоев бозингари дастаи равшани кулоб ки тоза вориди майдон шуда буд, дар дақиқаи 82-юми дидор туби дуюми дастаашро ба дарвозаи равшани зафаробод зад ва ҳисоби бозӣ баробар шуд. ҳамин тариқ вохӯрии ин ду дастаи ҳамном бо ҳисоби 2-2 мусовӣ ба анҷом расид. дар қисми аввал се вазъияти голзанӣ доштем, яктай вайро задем, дуташа мутаассифона зада натонистем. умуман бозӣ бачаҳо нағз бозӣ карданд. дар вақти ҷобаҷогузаронӣ он чӣ ки фаҳмондем, нишон додем, тавсия додем, бачаҳо бар аъло иҷро кард. дар қисми дуюм, дар дақиқаҳои 82-ум, 83-ум ду вазъияти голзанӣ 100% доштем. афсус ки гол зада натонистем. В первом тайме пропустили 2 необязательных мяча. Это в результате несогласованности защитников. Так получилось, никто не взял на себя ответственность. Все думали, кто-то сыграет, кто поближе к мячу. И так получилось, что пропустили. Есть у нас такой игрок, как Мухаммад Али, обратно выручил, забил второй мяч. Ну, преимущество, конечно, было, но воплотить его, конечно, преимущество при взятии ворот не хватило в конце игры. Поэтому, я думаю, работы полно, а уже чемпионат заканчивается.